ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол. Гузориши мустақими мо аз ҷараёни рақобатҳои марҳилаи интихобии Лигаи чемпионҳои занони Осиё идома меёбад ва дар доираи бозиҳои даври дуюм имрӯз клуби марказии варзиши Артиш аз шаҳри Душанбе муқобили дастаи Иттиҳод бозӣ мекунад. Ин даста аз кишвари Урдун дар Лигаи чемпионҳои занони Осиё намояндагӣ карда истодааст. ҳайати аввалияи дастаи Артиш ва гурӯҳи бозигароне ки дар ҳайати захиравӣ менишинанд барои мову шумо пешниҳод шуда истоданд. ҷои ёдоварист ки дар бозии таърихӣ ва нахустини худ дастаи Артиш натавонист натиҷаи хубу арзандаро ба қайд гирад, аммо ба ҳар ҳол эътимод ва умед ҳаст ки ҳоло шогирдони Амин Субҳонӣ метавонанд барои натиҷаҳои беҳтар боз муборизаро давом диҳанду ҳадди ақал бо касби имтиёз дар ҷараёни яке аз бозиҳо хотири мухлисонро шоду масрур кунанд. ёдовар мешавам ки бозиҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор сурат мегиранд. рақобатҳо ба таври мутамарказ баргузор шуда истоданд ва мо дар идомаи нерӯсанҷиҳо боз рӯзи 23 август шоҳиди рақобатҳои даври охир, даври сеюм мешавем. ҳайати аввалияи дастаи Иттиҳодро ҳам ин лаҳзаҳо шумо метавонед бубинед. ҷои ёдоварист ки Лигаи чемпионҳои занони Осиё мавсими сеюм аст ки баргузор мешавад. аз мавсими 2024-25 бори нахуст роҳандозӣ гардид ва инак то рафт бо иштироки шумораи бештари дастаҳо ва ҷолибияту ҷазобияти хосе ин дидорҳо сурат гирифта истоданд. дар даври якуми худ агар тими бонувони Артиш бо ҳисоби 3-0 аз дастаи Бомхотуни Эрон дучори бохт шуда бошад, пас дастаи Иттиҳод аз Урдун бо дастаи Ан-Насри Арабистони Саудӣ бозиашро мусовӣ 2-2 ҷамъбаст кард. Сараввал онҳо дар ҳисоб қафо мемонданд, аммо дар нимаи дуюм 2 гол задан, пешсаф шуданд, вале боз дар даҳаи поёнӣ дидор ба дарвозаашон гол зад дода ба ҳариф имкон додан ҳисобро баробар кунад, гарчанде дар охир Ан-Наср як нафар кам боқӣ монда буд. Хуб, садои шудаки довар баланд мешавад ва бозиро аз маркази майдон бозигарони мо шурӯъ карданд. биёед ҳайатҳои ҳар дастаро ба пуррагӣ акнун барои шумо муаррифӣ кунем. дар хати дарвозаи дастаи Артиш рақами 16 Фараҳноз Холдорова бозӣ карда истодааст. бозигароне ки дар мавқеи дигар ҳастанд. рақами 6 Ором Насруллоева, рақами 7 Марҷона Саидова, рақами 8 Мадина Муносиб Шозода, рақами 9 Некубахт Худойдодова, рақами 10 капитани даста Сайёра Саидова, рақами 17 Рӯзигули Ҳасан, рақами 18 Шамсия Ҳусейнова, рақами 29 Ниами Ҳано, рақами 31 Эрика Акгон ва рақами 88 Сиселия Ниама. сармураббии даста Амин Субҳонӣ аз ҷумҳурии исломии Эрон. амин мутахассисе ки мову шумо хеле хуб мешиносем ва солҳои зиёд дар Лигаи олии Тоҷикистон ҳам кор кардааст. ҳайати дастаи Иттиҳод дар хати дарвоза Ширин Ал-Шалабӣ, ӯ ҳамзамон капитани даста аст, рақами 1. футболбозони мавқеи дигар рақами 2 Тақӣ Иҳаб Ал-Забрӣ, рақами 3 Алануд Иҳаб Ал-Забрӣ, рақами 4 Ясмин Одил, рақами 6 Матилда Квао, рақами 8 Зайна Ҳозим Ҳасан, рақами 9 Happiness Титус, рақами 13 Лин Ёсин Албтуш, рақами 17 Кари Кансолино, рақами 18 Шукҳан Солеҳӣ, рақами 98 Лано Валид Фирас. сармураббии даста Тариқ Садо аз худи Урдун мебошад. гурӯҳи доварон дар бозии имрӯза таҳти роҳбарии Ёшими Ямашита аз ҷопон кор мекунанд. ба ӯ дар канорҳо Юн Йин Ҳи аз Кореяи Ҷанубӣ ва Ҳайдар Ҷано аз Лубнон кӯмак мерасонанд.
довари чаҳорум Пак Се-ҷин аз Кореяи Ҷанубӣ аст. дар маркази майдон бозигарони мо ин лаҳзаҳо тавонистанд тӯбро соҳиб шаванд. Капитани даста Сайюра Саидова пас медиҳад ба дифоъгар ва аз ин канор ирсоли тӯб ба хатти ҳуҷум. Лек дар ин лаҳзаҳо тавре дида истодаем Рӯзигули Ҳасан имкон надошт дар лаҳзаи қаблӣ ба тӯб расаду боз ҳамларо давом диҳад. ҳуҷуми дастаи Иттиҳод ин лаҳзаҳо идома меёбад. вазъияти хатарнок аст ва бубинед ки чӣ гуна ба танҳоӣ дар ин лаҳзаҳо фурсати беҳтаринро барои худ ба вуҷуд меорад. Кари Кансолино маҳорати бисёр волои инфиродии ӯро дар лаҳзаи қаблӣ мо дидем ва аллакай дифоъгарони дастаи артиш ҳам бояд хуб бохабар бошанду дар лаҳзаҳои баъдӣ хавфу хатарро сари вақт бартараф кунанд. вазъияти хатарнок аст, имконияти беҳтарин пайдо шуд, аммо ин фурсат акнун аз сӯи бозигарони Иттиҳод рафт карда мешавад. ба ҳар ҳол аввалин ҳуҷуми хатарноки дастаи артиш ин лаҳзаҳо ба қайд гирифта шуд ва фурсати бисёр хубе ҳам буд. инак ирсоли навбатӣ тӯб ва бубинед ки чӣ гуна хатарнок ин аслан аз зарбаи кунҷӣ зарбаи рост сӯи дарвозаи дастаи Иттиҳоди Урдун буд, аммо тӯб ба сутуни дарвоза расида баргашт. аут ба фоидаи дастаи Иттиҳод ишора мешавад. дар зудтарин фурсат фикр мекунам коргардон барои мо шумо саҳнаи такрории ҳамон ҳолатро пешниҳод хоҳад кард. аз канори чап гузариши навбатии бозигари дастаи Иттиҳод ва инҷо акнун бубинед ин ҳолати бисёр мушкилро дарвозабони мо Фараҳноз Холдорова тавонист бартараф кунад. воқеан ҳам мушкил буд, аммо Фараҳноз сейви бисёр муҳимеро анҷом дод. дӯстони гиромӣ, тавре болотар гуфтем, имрӯз рақобатҳои даври дуюм сурат гирифта истоданд. чанд соат пеш аз ин бозӣ дар ҳамин майдон дастаҳои Ан-Насри Арабистони Саудӣ ва Бомхотуни Эрон бо ҳам нерӯ санҷиданд. рақобат 1-1 мусовӣ ҷамъбаст шуд. ҳоло имконият инҷо акнун барои бозигарони дастаи артиш аз байн меравад. Кансолино аз ӯ тӯбро мегиранд ва баъдан қоидаи бозӣ вайрон шуд. довар ҳоло ишора мекунад ки бояд саросема нашаванд бозигарони дастаи Иттиҳод. то ин лаҳза аллакай ду дафъа бозигарони дастаи артиш қоидаи бозиро вайрон карданд дар баробари
بازیگران رقیب خود. از دور ضربه رو میبینیم و راست به سمت دروازه بود، اما این حالت رو برطرف کرده توانست دروازه‌بان فرهناز خالدورова. در بازی گذشته نیز فرهناز چند سیو بسیار مهم انجام داد. کم بیش کوشش‌های دسته ارتش هم در رقابت قبلی دیده شد. اینجا فرهناز سراسیمه شده از موقع خود پیش برآمد و حالا ما طور از سخن‌های همدسته‌های او میشنویم. تاکید میکنم به دروازه‌بان وقتی دفاعگران هستند لازم نیست، یعنی حجت نیست به آنه که او از موقع خود پیش برآید. اوت با فایده دسته ارتش اینجا اکنون تعیین می شود. من درباره بازی که ارتش دیدی یکی از دسته‌های بسیار قوی بانوان ایران در دوره گذشته انجام داد و با حساب 3-0 مغلوب شد. بسیاری از کارشناسان و مخلصان بر این فکر هستند که نظر به سالهای قبلی من در فوتبال باشگاهی بانوان کشور اندک بهبودی دیده می شود، چون که ما باید اعتراف کنیم این تجربه نخستین برای اکثر دختران تاجیک است اشتراک در چنین مسابقه سطحی بلند و بعدا هر سه حریف دسته ارتش بسیار حریفان قوی هستند. ولی در بازی یکم برای مثال ضد بام خاتون نترسیده هنرنمایی خوب و ارزنده کوشش کردن نشان دهند دختران ارتشی و از این کار قسما برآمدند. بله تجربه نرسید. اینجا وضعیت خطرناک میتواند به میان آید. ضربه رو میبینیم به سمت دروازه ولی به نتیجه است. نیکوبخت خدای داد و ضربه رو راست به سمت دروازه روان کرد. حالا باز یک امکانیت دیگر برای دسته اتحاد اکنون پیدا شده ایستاده است و طور میبینید بر عوض جهد و تکاپو و تلاش های شکهان صالحی این فرصت به میان آمد. بازیگرانی که عضو دسته اتحاد کشور اردن هستند خیلی تجربه غنی دارند و بیشترشان در لیگ چمپیون های آسیا بار اول نیست که اشتراک میکنند. همچنین یک قطار از بازیگران این دسته عضو دسته منتخب بانوان اردن و بعضی دیگر باز تجربه هنرنمایی در منتخب های دیگر را نیز دارند. من دسته اتحاد سال سوم است که پای در هم در لیگ چمپیون های زنان آسیا اشتراک میکند. قبلا 2 دفعه نتوانستند آنها از گروه خود به مرحله بعدی برآیند. اینجا کاپیتان هنگام پاس دادن موفق نشد که توپ رو تا به حمله‌گری دسته روزیگولی حسن رساند. مبارزه روزیگول در ادامه ببینید بچه آورده میرسوند. هم دسته های او باز فعالتر فشار میارند، اما از کناری چپ ما گزارش بسیار خوبی دفاعگری کناری دسته اتحاد رو دیدیم که از وضع مشکل هم دسته‌اش رو بیرون کرده توانست. یک کم اشتباه از سوی بازیگری لیگنری دسته ارتش در لحظه قبلی دیده شد، اما زود خطای خود رو جبران کرد.
ва баъд аз иштибоҳи худ дар лаҳзаи қаблӣ маҷбур мешавад қоидаи бозиро вайрон кунад Марҷона Саидова. зарбаи ҷаримавӣ бо иштироки бозигарони дастаи Иттиҳод. ва бубинед инҷо акнун чӣ гуна вазъияти хатарнок ба миён меояд боз дар назди дарвозаи тими Артиш. агар хато накунам яке аз дифоъгарон иштибоҳан худаш зарбаро ба самти дарвозаи Фараҳноз Холдорова равон кард. ҳоло дертар барои мо саҳнаи такрориро пешниҳод мекунанд. зарбаи кунҷӣ аз кадом самт? аз самти чап ишора мешавад. зуд тӯбро ба бозӣ даровардан бозигарони Иттиҳод. инҷо боз як зарбаи дигар ва ин вазъиятро бартараф мекунад Фараҳноз Холдорова. пайдар ҳам ҳоло вазъиятҳои хатарнокро бозигарони дастаи Иттиҳод ба вуҷуд оварда истодаанд. ва акнун ин таркибборои онҳо натиҷа надод. дар аксулҳуҷум тими Артиш оё комёб мешавад ё на? Офсайд маълум буд. инҷо дар ҳолати нобозӣ қарор дошт Рӯзигули Ҳасан. гарчанде дастаи бонувони Артиш ҳамин сол таъсис ёфта бошад ҳам аллакай дар рақобатҳои чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои занона хело ҳунарнамоии шоиста ва арзанда нишон медиҳад. ҳарифони худро бо ҳисобҳои калон мағлуб карда садрнишини ягонаи ҷадвали мусобиқа ҳастанд ва дар умум як гурӯҳ аз бозигарони хубе аз шаҳру навоҳии гуногуни кишвар ба ҳайати дастаи Артиш ҷалб карда шуданд. барои онҳо имконият ва шароитҳои хуб машқҳои дастаҷамона ташкил карда шуд ва акнун пеш аз оғози лигаи чемпионҳои осиё низ яъне дар марҳилаи интихобӣ ин мусобиқа ки ба таври мутамарказ сурат мегирад мо омодагии ҳамаҷонибаи ин дастаро дидем. маълум аст ки сатҳи футболи занонаи кишвари мо дар қиёс на танҳо бо кишварҳои арабӣ ё мамолики дигари осиё махсусан кишварҳои шарқи осиё ҳатто дар қиёс бо ҳамсояи кишварҳоямон ҳам андаке заъфи худро дорад. инҷо вазъияти хатарнок бо иштироки бозигарони дастаи Иттиҳод ва дар дақиқаи 16-ум ҳисоб кушода мешавад. як таркибборои бисёр ҷолибу диданӣ боис бар он шуда истодааст ки бозигари рақами 13 аз ҳайати дастаи рақиб Лин Ёсин Албтуш ба задани гол муваффақ шавад. ҳоло бори дигар метавонед бубинед аз маркази майдон чӣ гуна ин ҳамла роҳандозӣ шуд. партофти тӯб ба канори чап. дифоъгарон сари вақт натавонистанд пеши роҳи Шукҳан Солеҳиро бигиранд ва сипас ӯ оҳистак тӯбро ба ҳамдастааш ки холӣ буд равон кард. ӯ бошад ба канори чапи дарвоза зарба заду бо ҳамин ҳисобро кушод. дар дақиқаи 16-ум ба ин тартиб дастаи Иттиҳод дар ҳисоб ба пеш мебарояд. боз як ҳуҷуми хатарноки дастаи Иттиҳодро мебинем. ин зарбаи ростро Фараҳноз Холдорова бартараф карда истодааст. вале агар ҳарчи бештар дастаҳои бонувони мо дар мусобиқаҳои қоравӣ дар мусобиқаҳое ки бо чунин сатҳ ва дараҷаи бузург ҳастанд иштирок кунанд, таҷриба гиранд, солиёни баъдӣ мумкин аст мо каме натиҷаҳои худро беҳтар кунем. таи солҳои охир бо вуҷуди иштироки доимӣ дастаҳои наврасону ҷавонон ва дастаи футзали занонаи Тоҷикистон дар мусобиқоти минтақа яъне чемпионати ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ ё маъруф ба КАФА
аммо мо дида истодаем ки дар ин замина натиҷаҳо беҳтар нашуда истодаанд. вале ба оҳистагӣ ҳатман фикр мекунам рӯзе фаро мерасад ки мо ҳам метавонем натиҷаҳои худро дар футболи занона беҳтар кунем. ҳоло вазъияти стандарти бо иштироки бозигарони дастаи иттиҳод. зарба рост ба самти дарвоза буд ва ин ҳолатро боз ҳам дарвозабони мо Фараҳноз Холдорова тавонист бартараф намояд. канори чап холӣ мондааст ва партофт маҳз ба ҳамин самт анҷом дода шуд. вазъияти хатарнок аст. инҷо акнун ҳисоб 2-0 мешавад. дар оғози дақиқаи 20-уми рақобат бори дигар мо маҷбур мешавем ба дарвозаи худ гол сар диҳем. ин бор акнун Шукҳан Солеҳӣ гол зад. маҳорати инфиродии ӯ таъсири хосае дошт дар голи мазкур. ҳоло ҳатман боз саҳнаҳои такрориро мебинем. таваҷҷӯҳ кунед ба холигии зиёде ки дар ин канор боқӣ гузоштанд. бори дуюм аст ки тавассути канори чап холигие ки бозигарони дастаи артиш мегузоранд ҳариф самаранок истифода мебарад. агар қаблан Шукҳан Солеҳӣ паси голи дода бошад, инҷо акнун худаш ҳуҷумро ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонд. дар маркази майдон боз ҳам бозигарони мо тӯбро аз даст медиҳанд. вале бубинед баъд аз бартараф кардани ҳамлаи рақиб дигар бора мо дар зудтарин фурсат тӯбро ба ихтиёри онҳо вогузор мекунем, бо иштибоҳи худ албатта. пешрои ин ҳамла гирифта шуд. беқоида вайронкунӣ. ва мо тавре дида истодем баъд аз чанд лаҳза як бозигар дар ҳайати дастаи артиш иваз мешавад. рақами 14 Ҷонона Қурбонова барои баромадан ба майдон тайёрӣ дида истодааст. имсол дар марҳилаи интихобии лигаи чемпионҳои занони Осиё дар маҷмӯъ 24 даста иштирок карда истоданд ва онҳо дар 6 гурӯҳ ки ҳар кадоме 4 дастаӣ дорад байни ҳам нерӯ месанҷанд. сипас аз ҳар гурӯҳ дастаҳои ғолиб ба марҳилаи баъдӣ роҳ пайдо мекунанд. тағйирот Эрика Аконро аз майдон мегирад мураббӣ ва ба ҷои ӯ Ҷонона Қурбонова бо рақами 14 вориди арсаи рақобат мешавад.
توپ به دست رسیده است. از این رو داور رفتی رقابت را منع کرد. партофти навбатии то ба наздики ҷаримагоҳи дастаи иттиҳод натиҷа надод. тавассути канори рост ҳоло ҳамларо ба роҳ мондан мумкин аст. на кӯшишҳои ҷонона Қурбонова натиҷа надод. бозигаре ки навакак ба майдон баромад. ҳоло яке аз бозигарони дастаи иттиҳод андаке осеб гирифтааст. ӯ ба замин нишаст, аммо ҳам дастаҳояш ҳамларо давом медиҳанд. партофти тӯбро аз сӯи капитани даста дидем, аммо ирсоли тӯб аз сӯи Сайёра Саидова натиҷа надод. боз тӯбро дар маркази майдон бозигарони мо мегиранд. ҳамлаи бисёр хуберо артиш инҷо ба роҳ мемонад. вазъияти хатарнок аст. фурсати зарбазанӣ пайдо нашуд барои рӯзи гули Ҳасан. ҳоло боз тавассути канори чап фишор оварда ҳуҷумро ба роҳ мондан мумкин аст. инҷо акнун дарҳол ирсоли тӯбро ба ҷаримагоҳ мебинем, аммо он ҳам бенатиҷа. каме осеб гирифтааст ва ба кӯмаки тиббӣ ниёз дорад Зайна Ҳозим Ҳасан, бозигари рақами 8. аз фурсат истифода бурда мураббиёни ҳар даста ба шогирдони худ дастуру тавсияҳо медиҳанд. акнун бозиро идома додан мумкин аст. кӯмаки тиббӣ ба бозигари осеб гирифтаи дастаи иттиҳод расонида шуд. каме нофаҳмӣ байни бозигарони дастаи артишро дидем. ҳуҷуми навбатӣ боз ҳам аз канори чап ва ин вазъиятро яке аз дифоъгарони марказӣ бартараф кард. боз як бори дигар садгузории бисёр хуб аз ҷониби Мадина Муносиб Шозода дида шуд. ҳам ӯ ва ҳам Ором Насруллоева дар хатти дифоъ хело фаълона бозӣ карда истоданд. вазъияти хатарноки навбатӣ мумкин буд ба вуҷуд ояд, аммо ирсоли анҷом додаи бозигари
дастаи Иттиҳод хело баланд сурат гирифт. иштибоҳ мекунад Ҷонона Қурбонова ва бубинед ки инҷо акнун чӣ фурсате ба миён омада истодааст барои бозигарони Иттиҳод. Кансолино фурсат дошт аз паси дифоъгарон гарчанде қарор дорад ӯ, вале аввалин шуда ба тӯб мерасад. аммо ба бахти бозигарони дастаи артиш инҷо ҳариф дар зарбазанӣ чандон комёб нашуд. илова бар ин ҳунарнамоии хуби дарвозабон Фараҳноз Холдорваро ҳам мову шумо дидем. тағйирот дар ҳайати дастаи Иттиҳод акнун сурат мегирад. ба ҷои бозигари осеб гирифта Зайна Ҳозим ба майдон бозигари шумораи 10 Энас Фарис ворид шуд. боз як партофти дигар ва дарвозабони мо дар ин лаҳзаҳо хело хуб ин вазъиятро ҳам рафъ кард. аммо одатан агар бигирем дар бозиҳое ки дарвозабон беҳтарин аст дар ҳайати ини он даста, ин аз мушкили бозигарони мавқеъҳои дигар ҳам дарак медиҳад. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи артиш ҳоло таъин мешавад. вазъияти стандартӣ барои мо натиҷа надод ва акнун довар дар ин лаҳзаҳо қоида вайронкунии Марҷона Саидоваро ба эътибор мегирад. партофт ба канори рост инҷо гузошт ва бубинед ки зарба ба кунҷи наздики дарвозаро низ аз сӯи бозигари дастаи Иттиҳод мову шумо дидем. такроран таваҷҷӯҳ мекунем аз миёни се дифоъгари дастаи артиш дар маҷмӯъ тӯб мегузарад. холигие ки онҳо боқӣ монданд як долони васеъ ва аз ин истифода бурда ба ҳамин канор яъне партофти тӯбро дидем, сипас зарба ҳам ба назар расид. чорумин зарбаи кунҷии бозигарони дастаи Иттиҳод. Матилда Квао партофти бисёр хатарноки ӯ ҳуҷум идома дорад. боз як зарба, аммо пешироҳи ин зарба акнун гирифта шуд. бо вуҷуди то ба охир фишор овардан аз сӯи бозигарони дастаи артиш инҷо тӯбро гирифтан аз футболбозони рақиб мушкил шуда истодааст ва дар натиҷа мо тавре дидем Мадина Муносиб Шозода қоидаи бозиро дар маркази майдон вайрон кард.
ҷонона Қурбонова ба марказ тӯбро равон мекунад. Инҷо капитан боз ба яке аз ҳамдастояш тӯбро ирсол кард. бубинед баъд аз ин зуд боз ҳам мо тӯбро аз даст медиҳем. сипас дастаи иттиҳод ҳамлаи навбатии худро роҳандозӣ мекунад. аз дур зарбаи навбатиро мебинем. умуман имрӯз агар аҳамият дода бошед теъдоди зарбаҳо ва зарбаҳои рост аз сӯи бозигарони иттиҳод хело ва хело зиёд буд. шояд инҷо акнун фурсати беҳтарин пайдо мешавад, аммо пешироҳи партофти рӯзи гули Ҳасан гирифта шуд. хуб ба роҳ мондананд ҳамин ҳамларо бозигарони дастаи артиш. бале нуқтаи ниҳоиро гузоштану гол задан ба дарвозаи ҳариф ба онҳо то кунун муяссар нашудааст. боз як партофти дигарро мебинем. имкони зарбазанӣ ҳам буд. зарба баргардонида шуд, вале мавҷи дуюми ҳуҷум дар роҳ аст. зарбаи ором Насруллоева ҳам бартараф мешавад. ва акнун бозигарони иттиҳод дар аксулҳуҷум боз кӯшиш мекунанд имконияте барои худ ба вуҷуд оранд. хело хуб дифоъ карду пешироҳи бозигари ҳарифро гирифт Сайёра Саидова. мехостанд боз як таркиборои зебоеро ба роҳ монанд бозигарони дастаи иттиҳод, аммо муваффақ нашуданд онҳо. шонси зарбазанӣ шояд пайдо шавад. бале фурсат ҳам ҳаст, аммо бубинед ки чӣ гуна зарбаи задаи бозигари легионери дастаи артиш аз паҳлӯи дарвоза гузашт. Сесилия Ниама бозигари рақами 88 дар лаҳзаи қаблӣ зарбаи худро иҷро кард. боз ҳам тӯбро аз даст медиҳанд бонувони артиш. пас ба канори рост буд, вале
ҷонона Қурбонова имкон надошт то тӯбро нигоҳ дорад. ҳуҷуми дастаи артиш инҷо идома меёбад. Фурсати зарбазанӣ ҳаст. Зарбаро ҳам мебинем, аммо дифогари Иттиҳод ин лаҳзаро бартараф карда истодааст ва ба фоидаи бозигарони мо ҳоло зарбаи кунҷӣ таъин мешавад. Рӯзигули Ҳасан дар лаҳзаи қаблӣ зарба зад. партофти тӯб ба ҷаримагоҳ натиҷа надод. Шумораи зарбаҳои кунҷӣ тақрибан баробар аст дар рафти бозии имрӯза, аммо ҳоло аз рӯи нишондиҳандаҳои охир акнун тими бонувони артиш аз ин ҷиҳат ба пеш баромаданд. имконияти навбатӣ зарбаро мебинем, лек рост ба дасти дарвозабони ҳариф. ман бори дигар таъкид мекунам ки дар бозии имрӯза имкониятҳо буд барои дастаи артиш, чи дар оғози рақобат, чи дар ҳамон ҳолатҳое ки гӯем махсусан пеш аз гол сар доданд, чи дар 5 дақиқаи охир ки онҳо аз нав фаъол шуданду имкониятҳоро ба вуҷуд оварда истоданд. аммо анҷоми босамари ин ҳуҷумҳо то кунун дида намешавад. хело зиёд қоидаи бозиро бозигарони тими артиш вайрон карданд. то ин лаҳза 8 бор. зарбаи навбатӣ ҳам аз сӯи бозигарони Иттиҳод ба назар мерасад, аммо хело баланду ноаниқ. шумораи умумии зарбаҳоро бубинед, чӣ гуна фарқ бузург аст. 5-13. ҳамчунин фикр мекунам барои мо омори зарбаҳои ростро ҳам пешниҳод хоҳанд кард. корти зард ба бозигари дастаи артиш акнун нишон дода шуд. дар ин ҳолат хатои ҷонона Қурбонова. анам инҷо метавонед бубинед. вақте тоб хӯрда аллакай барои зарбазанӣ тайёрӣ медид бозигари Иттиҳод, андаке ҷонона Қурбонова ба ӯ бархӯрд.
чанди маротиба аз чунин вазъиятҳои стандартӣ мо зарбаҳои рости бозигарони Иттиҳодро дидем. ин дафъа низ шояд истисно набошад. мебинем. бале, зарба рост иҷро мешавад, аммо хело баланд. ҳарду ин дастаҳо дар бозии имрӯза баъзе мушкилиҳои кадрӣ доранд. аз ҷумла дар ҳайати дастаи артиш Шукрона Устоева имкони иштирок дар рақобатро надорад. дар ҳайати дастаи Иттиҳод бошад 2 нафар ба майдон намебароянд. хело хуб дар ин лаҳзаҳо дифоъ карданд бозигарони дастаи артиш, махсусан Марҷона Саидова пешироҳи бозигари ҳарифро ба пуррагӣ дар ҷаримагоҳ гирифт ва имкони зарбазаниро ба ӯ надод. ҳоло зарбаи кунҷии навбатии бозигарони Иттиҳодро мебинем. Матилда Квао шумораи зарбаҳои кунҷӣ акнун баробар шуд. ин ирсоли тӯб натиҷа надод. боз як бори дигар ва ин дафъа акнун зарба буд аз сӯи Матилда Квао. беқоида вайрон кунӣ тавре маълум мешавад акнун тӯбро бозигарони мо гирифтанд. зудтар пас додан лозим. Рӯзигули Ҳасан боз ба қафо тӯбро равон мекунад. фишор зиёд аст ва довар қоида вайронкуниро аз сӯи бозигари дастаи ҳариф ба эътибор мегирад, аммо ҳаракате ки бо пой дошт Ҷонона Қурбонова боиси нигаронии довар шуд. инҷо албатта зидди ӯ қоидаи бозӣ вайрон шуд. ҷои баҳс нест, вале мо баъдан тавре дидем як каме ҳаракати зиёдатии Ҷонона боис барон шуд то довар зудтар ба назди ӯ омада ором кунад. 2 дақиқа вақт илова мешавад ба нимаи якум. Марҷона Саидова аз авт тӯбро ба хати ҳуҷум равон кард. инҷо акнун фурсат ҳаст, зарбаро мебинем каме баландтар. бо садгузории бозигарони Иттиҳод инҷо халал мерасонад ба нақшаву ҳадафҳои дастаи артиш. вагарна мавқеъ ва зарбае ки зада шуд хело хуб буд. ҳоло зарбаи кунҷии навбатии бозигарони артишро мебинем. онҳо боз ҳам аз ҳисоби зарбаи кунҷӣ ба пеш мебароянд. ирсоли тӯб на он қадар хуб аст, вале баъдан зарба хатарнок буд ба самти дарвоза. ба кунҷи наздики дарвозаи Ширин Алшалабӣ зарба зада шуд, вале Ширин он ҳолатро бартараф кард. хуб дар ҳайати дастаи Иттиҳод 2 нафар гуфтем ба майдон намебароянд. яке дифоъгар Такиё Закария ва дигаре рақами 97 Рӯзбеҳон Фрайҷ. вазъияти мушкили навбатиро боз ҳам бозигарони Иттиҳод бартараф карда истодаанд. умуман тӯли 10 дақиқаи охир бартарин насиби дастаи артиш буд ва фурсатҳои голзаниро ҳам онҳо ба миён оварданд, лек тавре мо мебинем ҳисоб иваз нашуд ва 2 голе ки дар миёнаи қисми якум онҳо ба дарвозаи худ сар доданд, саранҷом боис барон мешавад нимаи якум бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи дастаи Иттиҳоди Урдун ҷамъбаст шавад. каме танаффус мекунем, баъдан бармегардем. бо мо бошед.
champions don't just play hard, they play clean, on the pitch, and beyond it. It's our responsibility to protect the game. Merona! Evet, pas peş peş gidiyor.
давайте куштурмайтим. И хали бача Роналду нам это. دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ما برمیگردیم به ورزشگاه مرکزی شهر حصار با مکان برگزاری رقابت‌های مرحله انتخابی لیگ چمپیون‌های زنان آسیا و جای تاکید است که در دوره رقابت‌های مرحله انتخابی در گروه ای مسابقه که آنجا دسته ارتش تاجیکستان هم حضور دارد و به حیث میزبان این رقابت‌ها را قبول کرده ایستاده است. بازی‌های دور دوم جریان دارند. حالا روزی گلی حسن با توپ پسی او وضعیت خطرناک، اما ضربه صدای بازیگری شماره 9 نکوبخت خدای داد و نتیجه نداد. هجوم بسیار خوبه را این لحظه ها دسته بانوان ارتش به راه ماندند. در آغاز قسم دوم اگر با آنها میسر میشد تا گل زنند و حساب را کاهش دهند، جالبیت این دیدار فکر میکنم باز هم میتوانست بیشتر و بیشتر شود. خب بیاید هیئت‌های هر دسته رو من بار دیگر برای شما شناس کنم. شروع میکنیم از دسته ارتش که میزبان این رقابت است و با پیراهن‌های رنگی سرخ به میدان برآمده است. در خط دروازه رقم 16 فرهناز خالدارова، بازیگرانی که در موقع دیگر هستند رقم 6 آرام نصرالله‌ova، رقم 7 مرجانه سعید و رقم 8 مدینه مناسب شاهزاده، رقم 9 نکوبخت خدای داد و رقم 10 کاپیتان دسته سیاره سعید و رقم 17 روزی گلی حسن، رقم 18 شمسیه حسین و رقم 29 نیام هانا
инҷо вазъияти хатарнок бо иштироки бозигарони дастаи иттиҳод ба миён омад, аммо ин ҳолатро ҳоло қисман ҳам бошад бонувони артиш бартараф карданд ва дар ҳайати дастаи артиш дар рафти қисми якум як тағйирот ба миён омад. Ба ҷои Эрика Акон ба майдон рақами 14 Ҷонона Қурбонова баромад. қоидаи бозиро бошад дар ин лаҳзаҳо акнун ҳамлагари дастаи артиш Рӯзи Гули Ҳасан вайрон мекунад. хуб, дар баробари бозигароне ки болотар гуфтем, ҳамчунин Сесилия Ниама низ ҳаст бо рақами 88, боз як легионери дигари дастаи артиш ки аз дақиқаи аввал ҳунарнамоӣ карда истодааст. сармураббии даста Амин Субҳонӣ аз ҷумлаи Исломии Эрон мебошад. дар ҳайати дастаи иттиҳод низ дар рафти қисми якум мо як тағйиротро дидем. аз курсии бозигарони эҳтиётӣ рақами 10 Энас Фарис ба майдон баромад ва ӯ ба ҷои бозигари рақами 8 Зайна Ҳозим Ҳасан бозиро давом дода истодааст. ҳайати пурраи дастаи иттиҳод бошад аз бозигарони зерин иборат аст. дар хати дароза рақами 1 Ширин Алшалабӣ, бозигарони мавқеи дигар рақами 2 Тақӣ Иҳаб, рақами 3 Алануд Иҳаб, рақами 4 Ясмин Одил, рақами 8 Матилда Квао, рақами 9 Ҳепинес Титус, рақами 13 Лин Ёсин, рақами 10 Энас Фарис, рақами 17 Кари Кансолино, рақами 18 Шукҳан Солеҳӣ ва рақами 98 Лано Валид Ферас. сармураббии даста Тариқ Садо аз худи кишвари Урдун аст. мураббии дастаи иттиҳод. як зарбаи қавӣ ва тӯб ба хатти ҳуҷум равон карда шуд, аммо то ба Сесилия Ниама тӯб рафта нарасид. аз канори рост боз як ҳуҷуми дигари дастаи иттиҳодро мебинем. Кансолино то ба охир мубориза бурд, аммо ӯ тӯбро аз даст дод. бозиро давом додан мумкин. ҳоло боз як ирсоли дигари бозигарони дастаи иттиҳод дар дохили ҷаримагоҳ аз нав онҳо тӯбро соҳиб мешаванд ва зарбае ки зада шуд баргардонида мешавад аз ҷониби дифоъгарони артишӣ. имконияти ба аксулҳуҷум фирор кардан пайдо нашуд. зуду саривақтӣ аз Рӯзи Гули Ҳасан тӯбро мегиранд бозигарони иттиҳод. айни замон дар гурӯҳи и мусобиқа ҳолат дӯстони гиромӣ ин гуна аст ки дастаи бомхотуни Эрон ки дар даври якум 3-0 муқобили дастаи артиш пирӯзӣ ба даст оварда буд ва дар даври дуюм бо Ан-Наср мусовӣ кард, ба зинаи якум баромадааст, 4 имтиёз дорад.
Ан-Насри Арабистони Саудӣ дуюм аст, онҳо 2 имтиёз доранд. Ҳоло Сесилия, пасиу, вазъияти хатарнок аст, шонси беҳтарин, зарбаро мебинем ё на? Довар чӣ ишора мекунад? Чизе нест мегӯяд ӯ. Шонси беҳтарин буд барои рӯзи гули Ҳасан ва воқеан ҳам ӯ метавонист гули таърихии дастаи артишро ба ҳадаф расонад. ин нахустин иштироки дастаи мо дар рақобатҳои Лигаи Чемпионҳои Осиё аст ва дар бозии даври якум тавре гуфтем 3-0 тими Артиш мағлуб шуд. Агар комёб мегардиданд ин лаҳзаҳо бозигарони Артиш, пас нахустин голи таърихиро ба номи худ мумкин буд сабт кунанд ва рӯзи гули Ҳасан хело наздик омад ба ин чиз ва дар аксулҳуҷум дастаи Иттиҳод фурсати навбатии хуберо ба вуҷуд меорад, аммо Фараҳноз Холдорова боз ҳам аз ӯдаи бартараф кардани ин зарба баромад. чизе нест, ту ба аз назди дарвоза бояд ба бозӣ дароварда шавад. умуман агар мо рафти бозиро таҳлил кунем, дар нимаи якум оғози рақобат хуб буд аз сӯи дастаи Артиш, вале тадриҷан баъд аз дақиқаи 10 бартариро Иттиҳод ба даст гирифт ва дар дақиқаи 16 ҳисобро кушод. баъд аз он боз як гули дигар аз сӯи онҳо ба ҳадаф расонида шуд, аммо баъд аз дақиқаи 35 боз ҳам бартарӣ ба дасти тими Артиш гузашт ва онҳо 2 вазъияти хатарноки дигареро ба вуҷуд оварданд. тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи Артиш. аз майдон гирифта мешавад рақами 9 Некубахт Худойдодова ва ба ҷои ӯ бо рақами 19 Манзура Қаюмова ба майдон баромада истодааст. Substitution for CSKA Dushanbe. Player number 9, Khudododova Nekubakht. ҷои таъкид аст ки голҳои худро дастаи Иттиҳод дар рафти нимаи якум дар дақиқаҳои 16 ва 21 ба ҳадаф расонд. инҷо бори дигар мо мебинем ҳуҷуми хатарноки бозигарони Иттиҳодро ки чӣ гуна ба бозигарони Артиш муяссар шуд бартараф кунанд. Сисилия, пасиу ба канори чап, ҳуҷуми навбатии хатарнокро дидан ҳамон мумкин. бисёр хуб, гузариши бозигарони Артиш идома ёфт. зарбаро мебинем ё на? каме дер мекунанд, тӯбро нигоҳ медорад капитан дар ихтиёри худ, аммо фурсат аз даст меравад ва Сайёра Саидова баъдан дар пас додан ҳам чандон хуб ҳаракат накард. рӯзи гули Ҳасан дар ниҳояти кор акнун ин ҳуҷумро ҷамъбаст карда натавонист. хуб, дар дақиқаи 16 ва 20 дақиқтар агар бигӯем голҳои худро дар қисми якум ба ҳадаф расонд дастаи Иттиҳод. пас аз он боз 2 вазъияти хатарноки дигар аз ҷониби меҳмонон ба вуҷуд оварда шуд, аммо баъд аз дақиқаи 35 тавре гуфтем тими Артиш ба худ омад ва вазъиятҳои хатарноки заруриро ба вуҷуд овард, лек натавонистанд онҳо ба дарвозаи ҳариф гол зананд. умуман ҷои таъкид аст ки дар ибтидои нимаи дуюм ҳам хело фаъол буд Артиш, махсусан 5 дақиқаи аввал бо прессинги баланд бозиро шурӯъ карда 1-2 имконият ба вуҷуд оварданд. умуман то ҳамин лаҳза ки аз оғози нимаи дуюм аллакай беш аз 11 дақиқа сипарӣ шудааст таваҷҷӯҳ кунем, ба ҳар ҳол ҳунарнамоии дастаи Артиш дар қиёс бо ҳариф беҳтарам ҳаст. ҳарчанд ин чиз дар ҳисоб аслан ҳеҷ таҷассуми худро пайдо накардааст. зидди капитани дастаи Артиш дар лаҳзаи қаблӣ қоидаи бозӣ вайрон шуд ва то лаҳзае ки кӯмаки тиббӣ мерасонанд, инҷо мо тавре мебинем тағйиротам ҳаст.
Лано Ферас аз майдон гирифта мешавад. Рақами 98 ва ба ҷои ӯ рақами 19 Ҳая Абу Али ба майдон мебарояд. Substitution for Etihad Club. Player number 98, Rami Faras, replaced by player number 19, Haya Abu Ali. инҷо дар натиҷаи иштибоҳи бозигарони ҳариф ҳоло фурсати хубе пайдо мешавад. Рӯзигули Ҳасан тӯбро нигоҳ дошт ва акнун зарбаро мебинем. анамин дер кардан дар иҷрои зарбаҳо бубинед чӣ гуна чанд фурсати бисёр хуби бозигарони артишро чӣ тавр аз байн мебарад. бархурди навбатӣ ва ҳоло каме осеб гирифтааст бозигари дастаи иттиҳод. биёед мо такрорам бубинем. инан ҳамон ҳолате буд ки капитани дастаи артиш Сайёра Саидова бо бозигари ҳариф каме бархурд. Ясмин Одил аз ҷои худ боло мешавад ва бозиро фикр мекунам давом дода метавонад. мо болотар дар мавриди мавқеъгирии дастаҳо дар гурӯҳ ҳарф задем ва ҷои таъкид аст ки тими иттиҳод дар сурати пирӯзӣ дар бозии имрӯза имкон пайдо мекунад ба азинаи дуюм барояд бо дар назар дошти ҳисоби феълӣ. вале агар бо ҳисоби бузургтар ғалаба кунад пас онҳо ҳатто метавонанд ба зинаи аввал ҳам бароянд. офсайд буд инҷо барои Сесилия, аммо барои ҳамдастаи ӯ офсайд вуҷуд надошт. агар тӯбро мегузошт Сесилия, пас мумкин буд ки ҳамдастаи дигари ӯ тавассути канори чап ҳуҷумро давом диҳад. худатон ҳам мебинед дар саҳнаи такрорӣ ки чӣ гуна Сесилия Ниама дар офсайд қарор дошт. фоизи тӯбдорӣ 47% инҷо ҳамон тавре мову шумо мебинем. бартари ин ё он ҷониб аз рӯи ин нишондиҳанда аслан ба назар намерасад.
лаҳзаҳо акнун мо тавре мебинем як ҳуҷуми дигари хатарноки бозигарони Иттиҳод ба он оварда мерасонад ки дар дақиқаи 63-юми бозӣ ҳисоб дигар шавад. аллакай голи дуюми худро ба ҳадаф расонида истодааст дар ин дидор Шукҳан Солеҳӣ ва бисёр як бозигари хатарнок будани ӯ аз ҳамон амалу ҳаракатҳое ки дар майдон дорад баръало намоён аст. ҳоло бори дигар метавонед таваҷҷӯҳ кунед партофт ба канори ӯ тӯбро қабул мекунад, аз як дифоъгар мегузарад, сипас бо пои чап зарбаро тавре иҷро кард ки гарчанде дарвозабон аз мавқеи худ пеш набаромадааст, аммо Фараҳноз холдор ва ба тӯб расида натавонист. анам инҷо зарбаи хатарноки Шукҳан Солеҳиро мо такроран дидем. хуб, агар як ду қадам қафотар мемонд Фараҳноз холдор ва шояд метавонист ҳамон зарбаро баргардонад. ӯ дар ҳамон мавқее ки буд ҳамон ҷо истод. дида истодаем ки чӣ гуна як ду қадам пештар аст аз болои хати дарвоза. офсайд ба қайд гирифта шуд. дастаи артиш метавонад боз се нафари дигарро ба майдон барорад. то ин лаҳза танҳо ду нафар иваз шудааст ва дар рӯйхати бозигарони эҳтиётии ин тим аз ҷумла дарвозабони легионер Аишату Симпсон, рақами 2 Олуфтамо Кабирзода, рақами 3 Нигора Муродбекова, рақами 11 Меҳрона Давлатова ҳастанд. хуб, ҳоло маз Меҳрона Давлатова ба ҷои Рӯзигули Ҳасан вориди майдон шуда истодааст. боз рақами 12 Омина Қодирова, рақами 15 Мадина Ашурмамадова, рақами 19 Манзура Қаюмова буд ки ӯ ҳам ба майдон баромад. рақами 21 Мафтуна Арабова ва рақами 23 Нозофарин Иброҳимова дар ҳайати захиравии дастаи артиш сабт шудаанд. дар тими Иттиҳод бошад онҳое ки метавонанд ба майдон бароянд аз ҷумла дарвозабон рақами 23 Лесего Глория Моенг,
рақами 15 Майя Салим Свейлим, рақами 12 Соҷида Рамазон Исо ва рақами 7 Мира Ҷарор ҳастанд. зарбаи кунҷи аз канори рост ба фоидаи дастаи Иттиҳод инҷо таъин шуд. зарбаи кунҷи баробар аст то кунун. бубинед шумораи онҳо 6-6. боз ҳам ҳуҷуми дастаи Иттиҳод ва пешроҳи ин зарба гирифта шуд. зарбаи баъдӣ бошад, хело баланд буд. Албтуш зарбаи охирро зад. дар мавриди дастаи Иттиҳод гуфтем, ба фарқ аз бошгоҳи клуби марказии варзиши Артиш, ин дастаи футболи занонаи Урдун 8 сол пеш аз ин таъсис ёфтааст, соли 2018 ва то кунун дар чемпионатҳои дохилии кишвараш 3 бор қаҳрамон шуда, 2 бор барандаи ҷоми Урдун шудааст. ва дар солҳои охир ки пешсафи асосии футболи занонаи Урдун аст, дар Лигаи чемпионҳои занонаи Осиё маҳз ӯ, яъне дар назар дорем маҳз ҳамин дастаро ки аз номи кишвараш ҳунарнамоӣ мекунад. вале ҳеҷ гоҳ аз гурӯҳ ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа роҳ пайдо накардааст. дар назар дорем тартиби каме фарқкунандаи баргузории рақобатҳоро дар Лигаи чемпионҳои занонаи Осиё, рақобатҳои марҳилаи интихобӣ ба таври мутамарказ дар як ҷо бо иштироки 4 даста дар як гурӯҳ сурат мегирад дар Лигаи чемпионҳои занонаи Осиё ва баъдан аз 6 гурӯҳ яктои дастаҳои ғолиб ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ пайдо мекунанд. дар марҳилаи ниҳоӣ бошад боз 6 дастаи дигаре ки қавитар ҳастанд аз рӯи рейтингу аз марҳилаи асосӣ рақобатҳоро оғоз мекунанд. маъмулан ин тимҳои минтақаи шарқи Осиё мебошанд. сипас бо иштироки 12 даста мо рақобатҳои боз ҳам марҳилаи гурӯҳиро сараввал мебинем. дар 3 гурӯҳ 4 дастаӣ, баъдан аз ҳар гурӯҳ дастаҳои якуму дуюм ва 2 дастаи беҳтарини зинаи сеюм ба даври чаҳор якниҳоӣ роҳ пайдо мекунанд. ҳамин гуна сипас марҳилаи плей-офф баргузор мешавад. боз як вазъияти хатарноки дигар. инҷо дарвозабон Фараҳноз хело хуб боз ҳам ҳаракат кард. ман имрӯз дарвозабони дастаи Артиш воқеан ҳам сейвҳои бисёр муҳиме дошт. шумораи зарбаҳое ки рост ҷониби дарвоза будааст 2/12 ҳисоб карданд ва худатон бубинед аз 12 зарбае ки рост сӯи дарвоза буд, Иттиҳод 3 гол задааст. дар бештари вақт зарбаҳои боқимондаро маҳз Фараҳноз Холдорова, дарвозабони ҷавону умедбахши дастаи Артиш бартараф кард. гузариши бисёр хуб дар канор ва довар қоидавайронкунии бозигари Иттиҳодро инҷо ба қайд мегирад. зидди ҷонона Қурбонова қоидаи бозӣ вайрон шуд.
зарбаро дидем ва инак гол. дӯстони гиромӣ, нахустин голи дастаи артиш дар лигаи чемпионҳои занонаи осиё аст ва ҳамзамон бо ин як голи таърихӣ дар футболи бошгоҳии тоҷикистон миёни дастаҳои занона, чун дар лигаи чемпионҳо нахустин бор аст ки як дастаи кишвари мо иштирок мекунад ва ҳамакнун мо аввалин голро ҳам мебинем. таваҷҷӯҳ кунед ба вазъияти стандартие ки ба миён омад. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, зарба бо сар анҷом дода шуд аз сӯи капитани даста Сайёра Саидова ва зарбаи бо сар задаи ӯ ба он оварда мерасонад ки инҷо голи бозигарони артиш ба қайд гирифта шавад. ин лаҳза ва акнун ҳуҷуми дастаи иттиҳод боз ба назар мерасад. дарҳол онҳо барои аз нав барқарор кардани ҳамон тафовути қаблии голҳо талош мекунанд. инҷо баъд аз бархӯрде ки ба миён омад андаке ҷонона Қурбонова осеб гирифтааст, чун пеши роҳи зарбаи ҳарифро маҳз ӯ гирифта буд. шукҳан солеҳӣ аз ӯ тӯбро мегиранд бозигарони мо. беқоида вайронкунӣ. талошҳои навбатии бозигарони мо дар ин ҳолат акнун натиҷа надод. ман як нав тарс, як нав метавонем бигӯем ҳолате ки дар зеҳни бисёре аз духтарони мо шояд қабл аз шурӯи чунин мусобиқоти бузург буд. ва чӣ ҳолате ба миён меояд. садои уштаки довар барвақттар ба гӯши мо расид ва маълум мешавад ки он ҷо офсайд будааст. ба бахти мо хатои бисёр дағалӣ дарвозабон Фараҳноз Холдорова инҷо баъд аз ба эътибор гирифтани офсайд акнун сарфи назар мешавад. хуб, дӯстони гиромӣ, тавре гуфтем як нав тарс, як нав он натиҷаҳои на он қадар хубу мусбие ки дар гузашта буданд хонохо ба зеҳни бозигарони мо бетаъсир набудааст. ва аз ин рӯ баъзан вақт чунин ба назар мерасад ки мо асад эҳтиёткор ҳастем. доимо ба хати дифоъ такя мезанем ва кӯшиш мекунем то камтар ба дарвозаи худ гол сар диҳем. аслан агар аз нигоҳи бозӣ ва рафти рақобати имрӯза муқобили дастаи иттиҳод баҳо диҳем, фурсатҳо барои дастаи артиш ҳам буд. ҳамин гуна бо ҷуръатона бозӣ карда, ҳамин гуна фаъол шудан дар хати ҳуҷум ва имкониятҳои хуби худро ҷустуҷӯ кардан дар оянда метавонад имкон диҳад то боз ҳам бозии ҷолибу диданӣ ва рақобате ки дар он ба дарвозаи ҳариф голҳои бештар аз ин задан мумкин аст пайдо шавад барои бозигарони дастаи артиш. ду тағйирот дар ҳайати дастаи иттиҳод, на медонед, се тағйирот. дарвозабон ҳам иваз мешавад. Лесего Глория Моенг дарвозабон ба майдон мебарад ба ҷои Ширин Алшалабӣ. дастбанди капитаниро бошад Ширин Алшалабӣ ба дастаи дигари худ месупорад. Кансолино ҳамчунин аз майдон гирифта шуд. Майя Свелим by player number 23, Lesego Gloria Moeng. In playing
number 4, Yasmin хуб ясмин одилро ҳам аз майдон гирифтааст мураббӣ Mira Jarar. ва ба ҷои ӯ миро ҷаррор ба майдон баромад бо рақами 7. дар маҷмӯъ танҳо як нафар дар ҳайати захиравии дастаи иттиҳод акнун боқӣ монд. ин дарвозабони сеюм Соҷида Рамазон Исо аст. акнун дар ин лаҳзаҳои рақобат фоизи тӯбдории ҳарду даста баробар шудааст 50% тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ медоранд дастаҳо. ҳоло тавассути канори чап боз як ҳуҷуми дигари хатарноки дастаи артишро метавонем бубинем. Ором Насруллоева партофти ӯ ва чӣ гуна ба тӯб намерасад ин лаҳзаҳо. Сесилия фурсати беҳтаринро аз даст медиҳад. ҳамлагари легионери дастаи артиш ҳоло имкон дошт ки ҳисобро 2-3 кунад. Сесилия Ниама ба тӯб нарасид, аммо гузариши Ором Насруллоева аз канор ва баъдан партофти тирвори ӯ бисёр ва бисёр ҷолиб буд. ин фурсати хубе аз даст рафт. ва бубинед акнун рақиб дар дақиқаи 81 зимни роҳандозии ин ҳуҷуми худ чӣ гуна ба задани гол даст ёфта истодааст. Лин Албтуш ба задани ин гол муваффақ шуд. хело ҷиддиву тӯлонӣ ҳам аз ин голи худ истиқбол мегирад ӯ. мо бори дигар вазъияти ба миён омадаро мебинем. Марҷуна Саидова натавонист пеши роҳи ӯро бигирад ва баъдан зарбаи бисёр дақиқи задаи Лин Албтуш вориди дарвоза шуд. ҳоло боз як ҳамлаи хатарноки дигари бозигарони дастаи иттиҳод ва сари вақт пеш баромадани дарвозабон кӯмак кард ба тими артиш.
фараҳноз холдор ва пешироҳи зарбаро гирифт, аммо ҳуҷум давом дорад. тӯб аз майдон берун шуд ба фикрам. бале, пеш аз он ки ирсоли тӯб анҷом дода шавад, аллакай он аз майдон берун баромада буд. бори дигар лаҳзаи қаблиро метавонед бубинед. кӯмаки тиббӣ мерасонанд ба Шукҳан Солеҳӣ. акнун тӯб боз аз дарвоза ба бозӣ дароварда шуд. имконияти навбатӣ барои дастаи артиш метавонад пайдо шавад. шонси бисёр хуб, лек офсайд. афсӯс, аммо офсайд ба қайд гирифта шуд. инҷо боз як ҳуҷуми хатарноки дигари дастаи иттиҳод ва тавре худи шумо мебинед. дар бозии имрӯза қаҳрамони асосӣ маҳз Шукҳан Солеҳӣ аст, ки ҳамакнун сеюмин голи худро таҷлил мекунад. дақиқаи 86-уми бозӣ ва ҳисоб 5-1 шуд. рости бо он бозие ки нишон дод тими артиш ва умуман ҳунардамоие ки то ин лаҳзаҳо аз сӯи шогирдони Амин Субҳонӣ буд, гуфтани он ки бо чунин ҳисоб онҳо шикаст мехӯранд ва чунин торумор мешаванд аз сӯи рақиб, он қадар шояд ба рафти бозӣ ва ҳунарнамоие ки онҳо нишон доданд ҷавобгӯ нест ва арзанда нест ин чиз. лек тавре мебинем, агар дар қисми якум аз бисёре аз вазъиятҳои хатарноки худ тими иттиҳод дурусту самаранок истифода бурда натавонист, дар нимаи дуюм онҳо махсусан дар поёни дидор аллакай бо зарбаҳои қавӣ, бо зарбаҳои бисёр ҳадафмандонаи худ аз дур зуд ба задани голҳо муваффақ шуда истоданд. боз як зарбаи хатарноки дигари Шукҳан Солеҳӣ ки дарвозабони мо Фараҳноз Холдор ва баргардон мавҷи дуюми ҳуҷум бошад аз сӯи бозигарони дастаи иттиҳод ба роҳ монда шуд. аксулҳуҷум ба роҳ мондан мумкин аст. Сесилия Ниама бубинед, боз ҳамон ба хотир меорем ҳамон имконияти беҳтарине ки Сесилия Ниама сарфи назар карду метавонист ҳисобро 3-2 кунад.
ва ки медонад баъд аз он рақобат чӣ гуна ҷараён мегирифт. аммо мо баъдан дидем зимни ҳуҷуми ҷавоби Иттиҳод 4-1 кард ҳисобро ва дар дақиқаи 86 5-1. боз як ҳуҷуми хатарноки дигари дастаи артиш ва инак зарбаро мебинем ки каме баландтар меравад. ҷонона қурбонова яке аз бозигарони бо таҷрибаи даста дар ин ҳолат паси Сесилия Ниама ин зарбаро иҷро кард, вале каме баландтар. каме нофаҳмӣ ба миён меояд. ҳоло довар ҳам маҷбур аст дахолат кунад. Шамсия Ҳусейноваро ором мекунад довар. бозигари дастаи Иттиҳод ҳам аз ҷои худ боло шуд ва рақобатро давом хоҳад дод. сонияҳои ба шумор боқӣ мондааст ва анҷоми вақти асосӣ аллакай хотимаам ёфт ва 4 дақиқаи дигар зам мекунанд доварон. Фараҳноз Холдорова тӯбро ба маркази майдон равон кард. инҷо имкони ба ҳуҷум гузаштан буд, лек дар муборизае ки сурат гирифт давре мо мебинем Меҳрона Давлатова комёб нашуд. Don't let them turn. Well done. Well done. талошҳои бозигарони дастаи артиш натиҷа надод. акнун инҷо хело хуб дифоъ мекунад Шамсия Ҳусейнова ва пешрои ҳамлаи ҳарифро масъул гирифт. ҷонона Қурбонова паси ӯ идомаи талошҳо ва акнун аут ба нафи Иттиҳод. хуб дӯстони гиромӣ, дар бораи бозиҳои даври оянда нагуфтем. рӯзи 23 август бозиҳои даври сеюм дар гурӯҳ баргузор мешаванд. дастаи Иттиҳод муқобили Бомхотуни Эрон бозӣ мекунад. соати 17 бо вақти душанбе дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бозӣ шурӯъ мешавад ва ҳамон шаб соати 20 бо вақти душанбе дастаҳои артиш ва аннаср бо ҳам нерӯ месанҷанду бо ҳамин рақобатҳои марҳилаи интихобии ҷамъбаст мешаванд. давре болотар гуфтем аз гурӯҳ танҳо як даста ба марҳилаи
баъди рақобатҳо мебарояд ва ҳоло маълум нест ки ин кадом даста хоҳад буд, чун бо дар назар дошти ҳисоби феълӣ иттиҳод ба зинаи якум мебарояд дар гурӯҳ, яъне аз Бомхотун мегузарад, вале онҳоро бо дастаи Бомхотун бевосита бозии байни худи интизор аст. инҷо офсайд ва хоҳем дид ки натиҷаи он бозӣ чӣ гуна мешаваду дар маҷмӯъ аз гурӯҳ кадом даста ба марҳилаи баъдӣ меравад. ва ҳамчунин фаромӯш намекунем Ан-Наср ҳам имкони баромадан ба марҳилаи баъдиро дорад. Барои ин лозим аст онҳо дар даври сеюм комёб шаванду ҳариф дар навбати худ бехтараш ҳарифони онҳо мусовӣ бозӣ кунанд. ба Албутуш корти зард. Лин Албутуш инҷо аз сӯи довар бо баргаи зард ҷазо дода шуд. Шукҳан Солеҳӣ, паси ӯ, инҷо вазъияти хатарнок буд, аммо ба бахти мо акнун ин фурсати дастаи Иттиҳод бо гол ҷамъбаст нашуд. як бори дигар метавонед бубинед. Шукҳан Солеҳӣ аз ду дифоъгар хуб гузашт, баъдан пас дод. бо ҳамин тамом дӯстони гиромӣ, садои ниҳоиштаки довар баланд мешавад ва рақобати даври дуюми марҳилаи гурӯҳӣ дар Лигаи Чемпионҳои занонаи Осиё миёни дастаҳои Артиш аз Тоҷикистон ва дастаи Иттиҳод аз Урдун хотима ёфт. ҳисоби ниҳоӣ 1-5 ба фоидаи бошгоҳи футболии кишвари Урдун ҷамъбаст шуд. бисёр сипос мегӯем ки тӯлони муддат моро ҳамроҳӣ кардед. то гузоришҳои баъдӣ комёбу пирӯз бошед. хайр.
باز اینترویو میشه با گیرمی بر بشه Good? برو مبدأ. Are you ready? بس كردي صح؟ I will translate from English to Arabic and you talking. I'm talking Kurd. عربي عادي شوي عربي بس شوي يعني She speak She speak Kurd. اوكي عربي Arabic. Okay, Arabic. For only one question, but congratulations for today's win What's your and question? post-match comments. I will translate. Comments after the match. Post-match Comments comments. after match. Okay. Yes. تعليقاتك بعد المباراة على المباراة. اوكي بس على المباراة Let's go. آه، شكرا الحمد لله اليوم فاز نادي اتحاد 5-1 ضد النادي تاجيكستاني. الحمد لله اليوم أنا سجلت هاتريك وشكرا للطاقم الفني ومدربنا وشكرا للاعبات دافعنا اليوم أنا سجلت هاتريك. Thank you. شكرا. And good luck for next match. ثانك يو ثانك يو. بص راو اسمون ترينر شنابيور همین مردک کو وقتی که چی میشه کو نمیخلی چی دوران حد بر وای دوران دختران ندوران که چی چیز نخری ها؟ او این دوران معلومه کی وای یه دوران ها یه دوران نه این دوران معلومه کی وای اینته گینش ها؟ او این وای Polşa'yı bas kadar bas sat fuiz garan چقدر؟ ها بچه دختر چقدر؟ این جنرال işte gel Smonik jura همون نومش همین سکونه ها؟ Coach Tariq, first of all, congratulations for win and post-match committee. Thank you. Thanks for everyone. First of all, I would love to thank our players. I would love to thank our club. Alhamdulillah, we make very good game. We score 5 goals. We did everything. We didn't receive any yellow card, red card, and now we're looking for next match. We're going to prepare for the Iranian team. We respect them. They are very good, but we are very good too. Inshallah, we're going to win, and then we pass to the second group. Thank you very much. Good luck. Thank you. Thank you. Shukran. The first one, we make it here. Can you guys send it to me, or it's hard? The first interview.
یک دو سه. آقای صبحانی شرح شما برای بازی امروز. خب خسته نباشی به هر دو تا تیم. بازی خوبی بود. ما هم تا جایی که تونستیم تلاش کردیم، بازی خوب یک جای نشان دادیم، ولی کن متاسفانه قاعده تو فوتبال هست وقتی نزنی گل میخوری. ما هم امروز اگر توپا مومنتایی که داشتیم نسبت به بازی قبل بهتر بود، ولی متاسفانه توپای آخر گل نشد و این نشان از به هر حال بی تجربگی تیم ما بود. نسبت به بازی اول دروازه‌بان دسته را شما عوض کرده. شانس دادید که فرهناز خالدار و تجربه لیگ قهرمان‌ها گیرد. بله، من واقعیتش رو به شما بگم که ممکنه بازی با النصر هم از دروازه‌بان سوم استفاده کنیم، نازآفرین، چون همونطور که قبلا دیدم داریم بازیکنای با تجربه داریم، ولی کن دیدید با تجربه هامون هم یک بحث خود تجربه بازیکن، تجربه بازی اون یک بحث دیگه است که در این لول بالاست. من حتی شانس دارم به جوانها میدم، دوست دارم امسالو این جوانها، این دختران تاجیکو که هم اینجا تجربه پیدا کنن، هم برای تیم ملی، هم فرهناز، هم به هر حال اینجا میدان ببینه، این اشتباهات رو اینجا بکنه، هیچ اشکالی نداره. به هر حال اینا جوان هستن، اصلا 17 ساله هستن و شانس به همه میدم. شانسم بیشتر برای تجربه اندوزی این بازیکن بوده. بازیگرای خارجی دسته شما ضعیفتر میباشن، بازی اونها چی شرح میدهید؟ بله، متاسفانه ما چون به خاطر وقت کمی که داشتیم برای دعوت از اینها، چون ما برای اشتراک در این مسابقات یک زمانی به ما داده شد، یعنی گفته بودن، ما صحبت کردیم، ولی که آمدن لژیونرامون یک کم دیرتر شد. ما دقیقاً 2 هفته است که اضافه شدن، یک 10 روز هم رفتیم ایزبورن و متاسفانه حتی بازی‌های دوستانه هم نتونستیم انجام بدیم که من اینها رو ببینم. کمی پیسخالگی و صحبت و فیزیک و اینا تونستیم، ولیکن باید قبول بکنیم که بله متاسفانه لژیونرهای ما نتونستن اون انتظارات رو برای ما برآورده کنن. انشالله ما، حالا البته کلوپ مرکزی برداری این شروع کاره، این موفقیت مقصد نیست، یک مسیر است، یک راه است. این راه انشالله ادامه میده. از حاضرش، از پگای این بازی ها دوباره تیم خوب، دختران خوب، استعدادیابی در کل تاجیکستان انجام میشه. دعوت میکنیم و انشالله بازیکنهای خوب خارجی هم دعوت میشه که یک سال به سال بهتر بشیم. ممنونم، تشکرات شما.